масҷиди ба номи Умари Форуқӣ дар шаҳри Душанбе бештар бо номи масҷиди Аминҷон маъруф аст, солҳо боз ниёз ба таъмиру бозсозӣ дорад. сокинони маҳалла ва намозгузорон мехоҳанд ин маконро обод кунанд, вале мақомот ба онҳо чунин иҷозаро надоданд. роҳбарои ман ҳамин хуҷинаи раён ҳамон чора медиҳанд масҷид моро обод мекунанд бисёр хуб мешид. ӯ афзуд, ҳудуди 3 сол мешавад аҳволи масҷид чунин аст. Ба гуфтаи баъзе аз сокинон, агар мақомот иҷозат диҳанд, онҳо ба маблағ ва кӯмаки шахсӣ омодаанд корҳои таъмиру азнавсозиро оғоз кунанд. ҳоҷи Исроил, як сокини дигари Душанбе, мегӯяд: ин аз вақт шамикаб гуфтан ки канда гуфтан ки соз мекунем, бозсозӣ мекунем. ҳамиша план шуам хел буда ки мекунем, ҳамин сар кардан ки умадам орган ванш кунам. масъулони масҷид иҷозаи наворгирӣ аз дохили онро надоданд ва аз ибрози назар дар бораи мавзӯъ худдорӣ карданд. бархе намозгузорон мегӯянд ки шароити масҷид он қадар бад нест, вале мехоҳанд онро беҳтар кунанд. кумитаи дин ва танзими ҷашну маросимҳои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шарҳи мавзӯъ гуфт ки сокинон бе иҷозаи ниҳодҳои масъули сохтмон ва меъморӣ ба бозсозӣ шурӯъ карданд. ин ба гуфтаи онҳо сабаби манъи корҳо гардид. таҷдиду бозсозӣ бинои иттиҳодияи динӣ таҷрибаи нав нест. ин ҳолат дар дигар масҷидҳо ҳам пештар буд. аз ҷумла бархе аз масҷидҳои ҳудуди шаҳри Душанбе ахиран тармиму таҷдид ва бозсозӣ шуданд ва дар мисоли масҷиди Аминҷон ҳам дар ҳолати ба даст овардани иҷозатномаи ниҳоди дахлдори вобаста ба сохтмон ва меъморӣ ин кор аз сар гирифта мешавад ва вобаста ба ин ягон мушкили ҳуқуқӣ дар назди мақоми ваколатдори давлатӣ дар соҳаи дин, яъне кумитаи дин ва танзими ҷашну маросими назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон вуҷуд надорад. дар кумитаи сохтмон ва меъмории Тоҷикистон шарҳи мавзӯъро ба салоҳияти сарраёсати меъморӣ гузошта, дар ин бора чизе нагуфтанд. дар масҷиди Аминҷон ба иттилои масъулонаш то 2000 нафар намоз мегузоранд. манъи корҳои бозсозии ин масҷид дар ҳолест ки кишварҳои ғарбӣ ва созмонҳои ҳомии ҳуқуқ мақомоти Тоҷикистонро барои маҳдуд кардани озодиҳои динӣ танқид мекунанд. аз ҷумла Комиссиони байналмилалии Амрико оид ба озодиҳои динӣ дар гузориши моҳи марти соли 2024 вазъи озодиҳои мазҳабӣ дар Тоҷикистонро ниҳоят бад арзёбӣ кард. мақомоти тоҷик ҳамеша чунин танқидҳоро рад карда, мегӯянд ки фаъолияти динӣ дар кишвар таҳти назорати қонун сурат мегирад. ба иттилои расмӣ дар Тоҷикистон беш аз 4000 масҷид ба қайд гирифта шудаанд.